ё чӣ аз Россия ва Тоҷикистон омадан, мисол ягон вақт қапидагиантон запретон кардагианд. Вақте ки ба Тоҷикистон омаданӣ мешен, назорат ҷиддӣ дар ҳамин бора шидагианд. Дастгиртон мекунанд, запретон мекунанд, видварениятон мекунанд. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як ахбороти бениҳоят муҳима ба маълумоти шумо мерасонем, бо диққат то охирша тамошо кунед. Аввалан ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки мо рӯзи эфир кардана аллакай аниқ кардаем. Касое ки мехоҳем соҳиби 70 дона падаркоҳои аҷоибот бошен, комментарияи видеоро бубинен, номери WhatsApp ҳастай. Дар телефонтон сахранид кунен ва дар WhatsAppш салом нависонен. Ма аз дастгирии ҳамаи шумо боварӣ дорам. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди нафарҳое ки аз Федератсияи Русия депортация шидагианд ё ки видварения шидагианд. Чӣ хеле ки худтон медонед, дар фурудгоҳи Русия, дар ҳамаи фурудгоҳҳош, чӣ вақти аз Тоҷикистон ба Россия рафтан ё чӣ аз Россия ва Тоҷикистон омадан, тафтиши ҳуҷҷатҳо ҳастай. Ва айни ҳол як тафтишоти дигара строго бигем назорат кардесиянд. Мо хостем ки дар ҳамин бора барои шумо буфаҳмонем камтар. Нафарҳое ки ягон ҳуҷҷат надоштен, мисол ягон вақт қапидагиантон запретон кардагианд ё ки видваренитон кардагианд ва ба шумо муҳлат додагӣ ҳастанд ки барои аз қаламрави Русия берун шидан 10 шабонарӯз ё ки 20 шабонарӯз муҳлат ба шумо. Ва баъзе нафарҳое ки агар запрет шидагӣ бошанд, видварени шидагӣ бошанд, дар ҳамин муҳлате ки додагишонанд, аз Россия берун биромадагӣ нестану бо даҷи истодагиянд, кору фаъолият карданиянд, ба ҷоаки мисол истодагиянд. Вақте ки ба Тоҷикистон омаданӣ мешен, назорат ҷиддӣ дар ҳамин бора шидагианд. Яъне нафарҳоеро ки запрет кардагиянд, биромадагӣ нестанд, вақте ки шумо ба аэропорт мебиёед, баъди чӣ қадар вақт айбайн гузаштагӣ ба Тоҷикистон омаданӣ мешен, айни ҳол тафтиш мекунанд ва муайян мекунанд ки шумо запрет доштен ва дар вақташ аз Россия берун набиромаден. Ва шуморо аз рейс мегиранд, мегардонанд, гирифта ба спецприём мебаранд. Дар спецприём баъдан ба воситаи этап кардан аз сари нав чипта харидорӣ карда, баъдан ба ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунанд. Мо хостем ки ҳамин информатсияро ба маълумоти шумо бирасонем. Ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки ягон қонуншиканӣ мекунед, дастгиртон мекунанд, запретон мекунанд, видварениятон мекунанд, дар шумо вақте ки муҳлат метиҳанд ки аз Россия берун бубироен, шумо тибқи ҳамун муҳлат аз Россия берун бубироен ва боз дуюмбора қонуншиканӣ карда дар Россия наистен, чунки боз рафта кору борихтон ҳамин хел мушкилтар мешавад. Бо эҳтиёт бошед ва худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем.